Салом алейкум ва ҳамма дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеои имрӯза дӯстон дар бораи ҷинҳо. Марҳамат дӯстон, касе ҳамин ролик наметарса тамошо кунам. Мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. имрӯз роликҳоеро ман ба шумо нишон хоҳам дод ки дар YouTube партофтанашон мумкин нест. Александр, яъне автори ҳамин ролик, дар ҷангал мегашт ва зебогии табиатро ба навор мегирифт. Аммо ӯ намедонист ки ин ягона навори ғайриоддии ӯ хоҳад шуд. ин чизро чӣ хеле ки мо дида истодем, ба фикрам аз дунёи мо нест. қадди ӯ хелоам кӯтоҳ аст ва онҳо дар даруни сангҳо зиндагӣ мекунанд ва вақте онҳоро нороҳат мекунанд, хелоам ғазабин мешаванд. ва шумо фикр кунед ки онҳо то чӣ андоза бузург мешаванд. як ҷавон дар шабӣ аз кор бармегашт ва дар роҳ тавонист ки як чизи хелоам аҷибро ба навор гирад. чӣ хеле ки мо дида истодем, ин ҳавопаймо нест ва аз худ дар осмон як чизи сиёҳеро боқӣ мемонад. ва одамон мегӯянд ки ин Диметр аз кинои Гарри Поттер аст. ва ба гуфти шумо чӣ? ин видео дар ҳақиқат саволи бисёрро ба миён меорад. бо диққат нигоҳ кунед. чӣ хеле ки мо дида истодем, ин шахс аз дани баромада истодааст ва аз пеши ӯ ногаҳон духтаре мебарояд. аммо аз куҷо мебарояд, инаш номаълум аст. агар шумо фикр кунед ки ин телепортатсия нест, балки чизе дигаре аст, пас дар комментария нависед. як ҷавон дар ҳавлии худаш мегашт, ҳамаро ба навор гирифта ва ду чизи ғайриоддиро ба мисли одам мебинад, лек ин одам набуд. ду чизи номаълум аз ҷой ноҷунбида ба ин шахс менигаристанд. қадди онҳо баланд, дастони дароз ва чашмони сиёҳ доштаанд. ва сеюмаш аз онҳо каме дуртар истода буд. онҳо аз ин мард чӣ мехостанд? инаш номаълум буд. дар амазонка одамо тавонистанд ки ин чизи ғайриоддиро ба клетка маҳкам кунанд. дар ҳақиқат ин бихфут аст ва пеш ягон одам натавониста буд ки ӯро дастгир кунад. инҳо инро чӣ гуна карданд, инаш номаълум аст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.